برنامه اطلاعاتی اخبار است که از تلویزیون تاجیکستان منظور شما می‌گردد. در استودیو با شما مرجانه شریف‌ова. برای تامینات اهالی با برق در برابر بنیاد و نوسازی انشاءات انرژتیکی همچنین استفاده از تجهیزات کم مصرف و بلند برداشتن معرفت صرفه‌کاری اهالی نیز مهم میباشد. گذاشتن به نظام بیلینگی پرداخت حق استفاده برق در سمت صرفه‌کارانه استفاده کردن برق و کاهش تلفات آن مساعدت میکند. در سمت کاهش دادن تلفات نیروی برق، لایحه نظام اتوماتیک کننده شده نظارت و به حسابگیری نیروی برق در شهر دوشنبه تطبیق کرده می شود. گزارش در این خصوص. мушкиле ки имрӯз дар соҳаи энергетикаи мамлакат вуҷуд дорад ин ғайриқонунӣ истифода бурдани нерӯи барқ ва саривақт насупоридани ҳаққи истифодабарии он мебошад. барои ҳалли мушкилоти мавҷуда ҳукумати ҷумҳурияи тоҷикистон тадбирҳои мушаххас андешида лоиҳаи кам намудани талафоти нерӯи барқ яъне низоми билингиро ба роҳ монд ки натиҷаовар арзёбӣ карда мешавад. шурӯъ аз соли 2014 дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла дар шаҳрҳои душанбе, бохтар, хуҷанд, кӯлоб ва ноҳияи бобоҷон ғафуров низоми билингӣ яъне низоми худидора ва ҳисоби нерӯи барқ ҷорӣ карда шуд ки ба пешрафти соҳа мусоидат намудааст. дар доираи лоиҳа ҳисобкунакҳои барқии муштариён ҳамааш аз ҳисобкунакҳои кӯҳна гӯем ба ҳисобкунакҳои нав иваз мешаванд, ба низоми билингӣ пайваст карда мешаванд. яъне ки баъд аз насби ҳисобкунаки барқӣ омилҳои гӯем одамӣ мобайни ҳисобкунаки барқӣ ва низоми билингӣ гӯем аз мобайн баромада меравад. пеш аз ҳама бояд қайд намуд ки ҳисобкунакҳои барқии лоиҳавӣ ки насб шуда истодаанд ино пешпардохт намебошанд. ино яъне ки муштарӣ як моҳ барқро истифода мебарад ва дар моҳи дигар дар моҳи нав гӯем то 15 муштарӣ бояд пардохт намояд. ба андешаи мутахассисон баъди гузаштан ба низоми билингӣ ки феълан қисме аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат тариқи ин низом фаъолият мекунанд натиҷаи дилхоҳро ба бор овардааст, яъне дар самти саривақт пардохт намудани ҳаққи истифодабарии нерӯи барқ ва пешгирӣ аз ғайриқонунӣ истифода бурдани он дигаргуниҳои куллӣ ба миён омад. айни ҳол дар 64 шабакаи барқии минтақавӣ шаҳрӣ ва ноҳия ва зертобаи ширкати саҳумии холдингии барқи тоҷик аз тарафи ширкатҳои ватанӣ низоми билингии муосир тарҳрезӣ шудааст. кори системаи билингии финкленд дар 21 шабакаи барқӣ ва таҷбилинг дар 41 шабакаи барқӣ пурра тарҳрезӣ гардида ҳамаи гурӯҳҳои истифодабарандагон ба барномаи мазкур ворид карда шудааст. имрӯзҳо дар ноҳияи синои шаҳри душанбе татбиқшавии лоиҳаи автоматикунашдаи низоми системаи ба ҳисобгирии нерӯи барқ ва системаи ҳисоб яъне низоми билингӣ ба роҳ монда шудааст ва дар доираи ин лоиҳа аллакай ширкати авеста груп ва ширкати тгм дар худи ҳамун ноҳияи сино дар марҳилаи аввал зиёда аз 34 000 ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалиро насб кардаанд. бо ташаббуси бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рӯстоми эмомалӣ имрӯзҳо дар шаҳри душанбе амалишавии татбиқи ҳамон лоиҳаи низоми билингӣ ба роҳ монда шудааст ва аллакай марҳилаи аввали он дар ноҳияи сино мавриди амал қарор гирифтааст. ва дар ин радиф дар ҳамин марҳила аз соли 2021 сар карда манам то ҳамин рӯз зиёда аз 34 000 ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалии намуди муосир аллакай насб карда шуд. баъди ба пуррагӣ ба анҷом расидани корҳо дар доираи лоиҳаи мазкур ҳисоби талафоти нерӯи барқ дар хатҳои барқӣ ва тартиб додани тавозуни нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳо зеристгоҳҳо дар реҷаи вақти реалӣ шаффоф ба роҳ монда мешавад. ҳисобкунакҳои барқии пешина гӯем суратҳисоби кӯҳна доранд, яъне ки ва ё дар низоми билингӣ гӯем кӯҳна пайвастанд ва рақами онҳо аз рақамҳои суратҳисобе ки дар доираи лоиҳа ҳисобкунакҳои барқии интеллектуали билингӣ насб карда мешаванд дигаранд. пештар муштариён пеш аз насби ҳисобкунаки барқии билингии нав, яъне ки дар давраи истифодабарии ҳисобкунакҳои барқии кӯҳна ҳар як муштарӣ расиди гӯем ба ҳамин шакл аз ҷониби филиали шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри душанбе қабул карда дастрас намуда қабул менамуданд ва дар ҳамин гӯем суратҳисоби 0110-529 маблағи қарзи худро пардохт мекарданд. баъд аз оне ки ҳисобкунаки барқии билингӣ насб мешаванд ба ин муштариён
суратҳисоби онҳо иваз мешаванд. дар заминаи бартараф гардидани мушкилоти соҳа рушди иқтисоди миллӣ таъмин ва сатҳи некуаҳволии мардум баланд бардошта мешавад. баъди ба пуррагӣ ба анҷом расидани корҳо дар доираи лоиҳаи мазкур ҳисоби талафоти нерӯи барқ дар хатҳои барқӣ ва тартиб додани тавозуни нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳо зеристгоҳҳо дар реҷаи вақти реалӣ шаффоф ба роҳ монда мешавад. оишаи саттор, ҳафизуллои саъдулло, ахбор. мавзӯи дигар, барои пешгирӣ ва паҳншавӣ аз бемории сироятии COVID-19 табибон дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. Новобаста ба ин дар хотир бояд дошт ки асоси пешгирӣ ва паҳншавии бемориҳои сироятӣ риояи қоидаҳои беҳдоштӣ мебошад. гузориши Маҳмудалӣ Сафар дар ин хусус. анҷоми саривақтӣ тадбирҳои вобаста ба пешгирӣ аз паҳн гардану гирифторшавӣ ба бемории сироятии COVID-19 тибқи тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустӣ амалӣ карда мешавад ки дар ин самт аз шаҳрвандон низ риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштиро тақозо дорад. табибони муассисаҳои тандурустӣ тавассути корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ фаъолияти босамар доранд ки ба ин васила оид ба нишонаҳои бемории сироятии COVID-19 сокинон маълумоти бештар пайдо мекунанд. пеш аз ҳама барои ҳифзи саломатӣ бояд шаҳрвандон риояи гигиенаи шахсиро ба ҷо овардан дар кор дар ҳолати пайдо шудани ягон аломатҳои беморӣ, масалан обравӣ аз бинӣ, ашкшорӣ аз чашмон, сулфа кадом намуде ки набошад, ё сулфаи хушк бошад ё сулфаи намнок бошад, беҳолӣ, бемадорӣ пайдо шудан, дарҳол ба табиби оилавӣ ҷои истиқомат бояд муроҷиат намуд. чунки мо дар солҳои гузашта ин бемориро аз сар гузаронидем. бисёри шаҳрвандои мо гирифтори ин бемории COVID-19 шудаанд ки мо аллакай таҷриба дорем дар ин самт. аз ҳамин лиҳоз аз ҳамаи шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки гигиенаи шахсӣ чӣ дар хона бошад, чӣ дар корхонаву чӣ дар роҳу дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бошад, бояд ки мо ҳамаи инро риоя намоем. ҳифзи солимии ҷомеа дар ин шабрӯзе ки бемории сироятии COVID-19 арзи вуҷуд кардааст зери таваҷҷӯҳи доимӣ қарор дошта табибон мунтазам ба шаҳрвандон тавсия медиҳанд ки риояи гигиенаи шахсиро дар мадди аввал гузошта дар ҳифзи солимии худу атрофиён саҳмгузор бошанд. дар дораи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои беҳтар кардани сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар давоми 2 соли охир беморхонаи марказии шаҳри Конибодом бо 44 номгӯй 138 таҷҳизоти нави тиббӣ таъмин карда шудааст. дар баробари анҷоми корҳои таъмирӣ дар як қисми шӯъбаҳо дар назди беморхона коргоҳи истеҳсоли оксиген сохта мавриди истифода қарор дода шуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Илёс Бобуҷон аз шаҳри Конибодом. беморхонаи марказии шаҳри Конибодом ки дорои 483 кати беморӣ аст, дар шӯъбаҳои наҷот, беҳискунӣ, ҷарроҳии кӯдакона, калонсолон, дар шӯъбаҳои дил, асаб, гӯшу гулӯ, чашм ва таваллудхона ва таҳлилгоҳи клиникии биохимиявӣ дар умум барои пешгирии бемориҳо, табобати саривақтии беморон, шароити мутамаркази хизмати тиббӣ фароҳам оварда, сол аз сол бо равона гардидани маблағҳои зарурӣ, таъмири шӯъбаҳои беморхона ва таъминот бо таҷҳизоти нави тиббӣ сифати хизматрасонӣ боз ҳам баланд мегардад. дар шаҳри Конибодом дар рафти табобати беморон дар ҳолатҳои зарурӣ баҳри таъмин бо оксиген он аз корхонаҳои истеҳсоли кислород аз шаҳри Хуҷанд ва шаҳри Исфара дастрас карда мешуд ки ташкили чунин нуқта дар маркази шаҳр зарур буд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ, мақомоти иҷроии, ҳокимияти давлатӣ маҳаллӣ ва саҳми шарикони рушд дар назди беморхона чунин коргоҳи истеҳсоли оксиген ташкил карда мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар рафти ифтитоҳи он намояндагони вазорати тандурустӣ, масъулини мақомоти иҷроии, ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом ва роҳбарияту пизишкони беморхона ширкат намуда таъкид доштанд ки ташкили чунин коргоҳ ва дастрасӣ бо маводи зарурӣ дар дарёфти беморӣ, табобати саривақтӣ ва пешгирии бемориҳо мусоидат менамояд. имрӯз дар шаҳри Конибодом дар беморхонаи марказии шаҳрӣ ифтитоҳи сегҳи истеҳсоли оксигени тиббӣ ифтитоҳ шуд. ин чиз хеле зарурияти калон дорад барои табобати беморони вазнини муҳтоҷи кислород ва имрӯз ҳам ба шӯъбаи бемориҳои сироятӣ ва ҳам ба шӯъбаи беҳискунӣ наҷот ва беҳискунӣ васл карда шудааст ки бемония беморон аз ин истифода мебаранд. дар баробари бунёди коргоҳи истеҳсоли оксиген баҳри захираи ин маводи барои беморони бистарии вазнин зарурӣ 40 адад зарфҳои захираи оксиген барои ҳолатҳои эҳтимолӣ дастрас карда шудааст. зеро дар баробари худи беморхона боз 4 беморхонаи минтақавии рақамӣ дар ҳудуди шаҳри Конибодом мавҷуданд ки мин баъд аз ин коргоҳ бо оксиген таъмин карда мешаванд. давоми 2 соли охир бошад ҳам муҷаҳҳазгардонӣ бо таҷҳизотҳои муосири тиббӣ
خیلی سطحی بلند قرار دارد با مانند خودی از دستگاهی نفسی صنعی گوییم اگر زیاده از 10 عدد در بیمارخانه کار میکند. دستگاه نفسی صنعی با مانند اکسیژنراتورها، کاردیومانیتور، دیفیبریلاتور که همه این دستگاه ها تامین کرده شدند. حالا در بیمارخانه مرکزی شهر کنیبادام در برابر انجام کارهای تعمیری در تولدخانه برای تعمیر شعبه بیماری‌های سرایتی و سهم حدود مؤسسه طبی نقشه‌های علاوگی تهیه و عملی می‌شوند که این در آبادی مؤسسه و بهترشوی صفت خدمت طبی به اهالی مساعدت می‌نماید. نقشه کشت کارتوشکا در ناحیه شهری توس بیش از 80% تامین شده، روستای نزدیک پورا به انجام رسانیده می شود. در بعضی خوشگی‌های دهقانی ناحیه کارتوشکای بروقتی را زیر پلیونکاها پرورش کردند که نسبت به کشت مقرری 15-20 روز بروقتر آماده می شود. از ناحیه شهری توس عبدالرزاق عزیز گزارش میده. در ناحیه شهری توس کشت کارتوشکا خوب جریان داشته. اهل زحمت نیت دارند که در بهترین مهلت معین شده کشتی زراعت را به انجام رسانند. در بعضی خوجگی‌های دهقانی از جمله در حدود جماعت‌های دهاتی به نام جورا نظرف و خدای نظر خولمتف کارتوشکای بروقتی را در زیر پلیونکا کشت کردند که حاصل آن نسبت به کارتوشکای در هوای کوشود کشت کرده شده 15-20 روز بروقتر آماده می شود. همچنین با نظرداشت فراوانی بازار استعمالی در قطعه‌های علاهیده سبزوات تر و تازه کشت کرده شده با نظرداشت پیشتر پخته رسیدن محصولات نمودهای گوناگون سبزوات را در زیر پلیونکاها نیز پرورش خواهند کرد. در 53 گکتار باید ما کشتی کارتوشکا گذارونیم. الکی قریب در 28 گکتار کشتی کارتوشکا به انجام رسیده است. چطوری که با شما معلوم است در خوجگی دهقانی سایجان الکی قریب 1 گکتار و در خوجگی دهقانی اعظم 50 سوتیق کارتوشکای زیر پلیونکا کی شده است. اقدام گرفتیم که در بازار مرکزی ناحیه شهری توس تا 5 اپریل کارتوشکا رو با بازار تامین کنیم برای با معتدل نگاه داشتن نرخ و نوع کارتوشکا در ناحیه شهری توس. سالی روان کشاورزان ناحیه شهری توس از دوره تیر ماه شدگاری زمین‌ها را به انجام رسانیده. طبق نقشه پیشنهاد نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان به مقدار معین گردیده غله‌دانه، پیاز بروقتی و کرم و گلکرم را کشت نمودند. این کشته‌های سبز و خرم در حدود ناحیه شهری توس از مهنت و زحمت کشاورزان زحمت دوست ناحیه درک می‌دهد. بابت تامین نمودن بازارهای کشور با مواد غذایی ما تصمیم گرفتیم که در جایگی با کمیته اداره زمین، اداره امور و ریاست کشاورزی ناحیه در جماعت‌های دهه به دهه گشته میان خوجگیدانان کارهای فهماندهی را برامونیم و به این مقصد هم امروزها از طرف ریاست کشاورزی با قرار رئیس ناحیه ترکیب کشتی زراعت تصدیق گردیده است و ما آن را به خوجگیدانان یک در علاویدگی برده رساندیم. در برابر آمادگی جدی به موسم کشت و کار متخصصان اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری زیر حوزه کفرنیهان در ناحیه شهری توس زهبر و زهکش‌ها و دیگر انشاءات آبرسانی را در اساس نقشه چهاربینی‌های تیر ماهی و زمستانه تازه کرده وضع ملیوراتیوی میدان‌های کشت را بهتر گردانیدند. رفت چهاربینی‌های تیر ماهی و زمستانه سال‌های 2022 در اداره بهداشت زمین و آبیاری زیر حوزه دریای کفرنیهان در ناحیه‌های قبولیان شهر توس نوسق امارام ادامه داشته. عین زمان در ناحیه شهر توس تازه کردن زهبر و زهکش و در میدان زیاده از 22 کیلومتر و شبکه آبیاری باشه 26 کیلومتر از دویگل تازه کرده شده. اینچنین با مواسم تا سرشب مواسم نقشه که در پیش نشان داشته است و پرگی برآورده تا اینکه خوجگی دهقانی سر وقت با آب پالیزی تامین گردند. در ناحیه شهری توس بر رشد ساحه موی پروری نیز مراحل بیشتر ظاهر کرده می شود. عین زمان از حساب خوجگی های موی پروری ناحیه بازارهای داخلی ناحیه های شهری توس و قبادیان و شهرهای بختر و دوشنبه از حساب مهنت و زحمت موی پروران ناحیه فراوان گردیده در آینده نیز استحصال موی را به مراتب زیاد خواهند کرد. سال 2017 ما سمت موی پروری را به ناحیه شهر توس تشکیل دادیم. این روزها بر بازار داخلی شهر دوشنبه، بازار میرگان، بازار سخاوت، بعد ناحیه‌های توبه مرکز ما موی خود را به استحصال برآوردیم.
کارمندان کارخانه فرعی دولتی مال و ملک غیر منقول خواجگی‌های دهقانی ناحیه را با سرتیفیکات استفاده زمین تامین نموده با جلب متخصصان تلاش می‌ورزند که تمام خواجگی‌های در حدود ناحیه فعالیت کننده با حجت‌های ضروری تامین گردند. عبدالرزاق عزیز، زبیدالله قادر، ناحیه شهر توس، اخبار. بینندگان گرامی، شام امروز ساعت 23 برنامه اطلاعاتی تحلیلی تاجیکستان در تهیه فخرالدین محمد یوسف منظورتان می‌گردد. نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. سلامت باشید.